шаҳрдории Душанбе қарори боло бурдани қимати роҳгирои нақлиёти ҷамъиятиро то аввали моҳи марти соли ҷорӣ ба таъхир андохтааст. то бартараф кардани камбудии ҷои дошта воситаҳои нақлиёти мусофирбар дар шабакаи хастароҳои мусофиркашони шаҳри Душанбе бо тарифҳои кӯна амал бояд намоянд ва ин кор рафта шудааст. бар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе аз 19 феврали соли ҷорӣ қимати роҳгиро барои троллейбус 1 сомонӣ, автобусҳо 1 сомониву 20 дирам, микроавтобусҳо 1 сомониву 60 дирам муқаррар шудааст. қаблан қимати роҳгирои троллейбусҳо 70 дирам, автобусҳо 80 дирам ва микроавтобусҳо то нимароҳ 1 сомонӣ ва то интиҳои роҳ 1 сомониву 60 дирам буд. аммо теъдоде аз мусофирбарҳо аллакай аз рӯи нархномаҳои нав мусофиркашонӣ доранд. ҳозир 1 сомон штага як ҷанҷол бисёр шуда курсаи нақлиёт қимат шидагия мегофт мира мо айпоч худона каде ҷа фармона қонуна мо мувофиқ қонун ман мекунем кор мекунем. мушкили дигари қиматҳои муқарраршудаи роҳгирои нақлиёти ҷамъиятӣ дар пардохти бақия гуфта мешавад, ки дар аксар маврид боиси баҳси миёни ронандагон ва мусофирон мешудааст. постоянно танга гирифтан карда сдачи додан дар кора танга наметонем ёфта. ҳамин чанд ҷо мегардем дина банк рафтем банк мега нестам ҳавай қин айда ҳамин танга ёфтан қин ҳамин ё ки 1 сум кунаша ё ки 2 сум кунаша ҳамин солярка сӯзишвори қимат 1 литраш 7 сомон. сокинон низ аз тартиби нави пардохти роҳгиро ва боло бурдани қимати роҳгиро истиқбол намекунанд, зеро ба қавли бархи онҳо нисфи маоши моҳонаашон харҷи роҳгиро хоҳад шуд. яъне ки қиматтар аст. пештар хуб буд ки чанд қами омади интони мира я сомон медоди бози турқиштан бира чанд қайбра як 60 дирам мети бад нест эсозе. мақомоти муассисаи нақлиёти мусофиркашонии Душанбе далели боло бурдани роҳгироро танзим дар пардохти роҳгиро шароити мусофирбарҳо ва сифати мусофиркашонӣ унвон мекунанд. вақте ки дар тӯли 7 сол 3 аз 4 маротиба қувваи барқ баланд шуд, 43% нархи сӯзишворӣ баланд шуд, қисмҳои эҳтиётӣ баланд шуд. албатта ин хоҳем нахоҳем ба фаъолияти ронандагон ба фаъолияти мусофиркашонӣ таъсири худро мерасонанд. барои бори охир қимати роҳгирои ҷамъиятӣ дар мусофирбарҳои Душанберо дар соли 2011 боло бурданд. то он замон барои ҳар навъи мусофирбарҳо қимати ягонаи роҳгиро фаъол буд.